Салому алейкум ва рахматуллохи ва баракатуh. Бародароз, як чиза нишонтон метавам. Имрӯз омадем камтар кор кунем дар ин аппарат. Вот бародаро. Ҳозир як абзори друнша нишонтон метавам. Ҳамин гирди озера тоза кардам дар кор. Дидед? Оду павлениш бародаро. Мда овозиш паст шава. Нигоҳ кунем бародаро. Ҳамиам ягон ҷои қинӣ надорад. Касе дар трактори чӣ кор кардгиай катарпиллер ёда уже сарфароира мерава иншоаллоҳ. нигоҳ кунем бародаро. Ина ҳеҷ қати стреларо мебардорӣ. Стрелаи пеша. Сини пеш мекунӣ, ақиб мехам, таҳ поён мехамба. нигоҳ кунем бародаро. Ина ричаги дасти рост қати, ричаги дасти ростиш қати стреларо исн мекунӣ тарафи дасти чап, исниш мекунӣ тарафи дасти рост. Дидед? Стрела аймобайн ва ҳамин ричаги тарафи дасти чапат сини хидатишкаи поён мехамба. нигоҳ кунем бародаро. сини хидатш менӣ. Сини пешиш мекунӣ мебардораш. фаҳмидена бародаро. инаи тарафи дасти рост стреларо ҳолни мехамбонӣ, сини хидат ки куниш ҳолни мебардориш. Тарафи дасти ростат мекуниш, уно каселкае дорад ҷамъ мешавад. тарафи дасти чап кунӣ ҳамира нигаҳ мехамба каселкаш. Диде? И кош ҳам кошиш часпонда мешавад, ҳам хеле каселка всё чизи зур дорад. ина ё қати бародаро неди ричаки ҳастак пеша ақиб меравад. ҳозир ҳардашава ҳарди столки сини ақиб рафта мегирад каселка. инами ҳардич ричако так кава иш бародаро каселкаш гирён мешавад барои ҳами қамишо касид кардан. ҳамин хел бародаро. инаи рушнои газ. так хайна бародаро, ҳамин қадарша бидонем иншоаллоҳ бирем подработа корхоҳам гирем. раҳмати калон бародаро ки барои видеоро тамошо мекунед. худованд нигаҳдортон боша.